дар мактаби ҷумҳуриявии маҳораташ олии варзишӣ оид ба таеквондо панҷумин чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба панкратион байни наврасон, ҷавонон ва калонсолон оғоз гардид. Маросими кушодашавии ин чорабинӣ дар як фазои тантанавӣ бо иштироки намояндагони Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Федератсияи панкратион, мураббиён, доварон ва варзишгарон доир шуд. Зимни суханронӣ масъулин зикр карданд, ки Федератсияи панкратион яке аз созмонҳои варзишии фаъоли мамлакат буда, чандин қаҳрамонҳои ҷаҳон ва ҷоизадорони мусобиқоти байналмилалиро тарбия кардааст. Ин чорабинӣ низ бо мақсади дарёфти беҳтарин варзишгарон ва сафарбар намудани онҳо ба мусобиқаҳои қоравию ҷаҳонӣ роҳандозӣ шудааст. қабл аз шурӯи рақобатҳо, Федератсияи панкратион собиқадорони соҳа, сарпарастон, варзишгарони муваффақ ва нафароне, ки дар рушду нумӯи ин ришта саҳмгузоранд, бо сипосномаҳо қадрнорӣ намуд. Дар чемпионат панкратиончиён аз тамоми минтақаҳои кишвар ширкат доранд. Сабқатҳо давоми 2 рӯз идома меёбад. Аз натиҷаи қувваозмоиҳо дар нашрҳои минбаъдаи барнома иттилоъ хоҳем дод.